Салом алейкум бародаро. Абзори имрӯзаи мо дар Lexus ES. Ака ин машина бародаро дар назарам ки ягон борам ба фикр напарсидан ё парсида бошам ягон бори аю. Ник хай машин ҳаст, вақта беҳуда сарф намекунем, абзор мекунем. Хай ягон рӯз ягон каса дар кор мешава, абзорш мекунем. Машин гуфтем Lexus ES, мотор 7.9 и ози ҳамин кузов машини мо ай соли 2006 то 2012 випускидагиай. Ҳам рестайлинг да чихеле ки дар дига барнома гуфтем рестайлинг мешаванд, ишам дар баробари ҳамбу ҳам хеле рестайлинг шудагианд. Моторошон бародарам мотори 7.9 ки гуфтем машини модай чиста мотори ҳам Camry 7.9 чихеле яке ҳастай. ҳамун моторҳои аки машина бисёртар Camry ҳам меган Camry камтар комплектатсияи созтар қати. Аки барои чи комплектатсия созтар қати чихеле бо бисёриятон медонед Lexus хай камтар более-менее наворочнитар. ҳамун Toyota наворочнитар. Салон кожа бой хавқа абдуф сидени туда-сюда задни камера заводской фарз кем нехе монитор. Дар ҳақиқат ҳам ҳамин гап рост ай. Camry ра гирифтан камтар наворочнитар шидаи Lexus. Дар бораи равишаш управляемости сусаш все равно мисол и Lexus ай камтар более-менее ай Camry да созтар ай. Шумоизоляцияшам, равишам, управляемостишам ҳамаш более-менее ай Camry да созтар ай. Масъалаи дизайнеш да бародаро чи дизайни салон боша чи дизайни берунӣ боша хай ки мегӯянд ки на вкуси цвет қаламам ҳар хел ранг мешава бародаро лично мада ҳамин дизайни ҳамин берунӣ ки чӣ хеле ки дидем ҳамин машина дизайниш мада маъқул нест чи дизайни салонш боша чи дизайни беруниш боша ягон ҷош бугӯи хе кам тарак маъқулш буто хеле нест хай ки мумкин ба баъзе бародаре боша ки маъқулш бошау мада лично ягон ҷош маъқул нест ина фарз ки мо тарпида ниё кунем янамуд бигем дизайне кардем ки намедонем дига чи да монандай дай нам рӯшам ака ҳо дига намудем Lexus Toyota да Corolla Verso да Camry да монандай ник всё намҷои кнопкаш нитоай хай приборни панелиш более-менее аю дига ина хай падлакот ник камтар бо хеле тема кадай не хеле ҳуй мешава бугӯ ягон ҷои вау будонам хеле нестай баъд ҳамеша қайд кардам дар кора ки Lexus ES ҳама вақт передний привод хати истеҳсол шудаги буданд чӣ хеле ки медонем Camry ҳам бо передний приводай баъд задни приводаши Lexus IS буданд GS буданд ES ҳама вақт передний привод буд бо ҳамешам ба назар бигем ки бародаро чӣ хеле ки гуфтем Lexus IS хати GS бо барои баъзе бигем ки давлатҳо да чӣ хеле ки мегем 4x4 режими AVD қати истеҳсол мешуданд 4 колесото мехира дар бораи нарх навошон бародари мошинаро ами 80-85 сар мешава боло то 120-130 ҳазора мошине ки абзори муда мошин фурӯшия бародаро касе агар дар кораи ҳамихи мошин нархш 90 000 комментария бинависем мо номери телефони соҳибиша шумо да мегем дар бораи комплектатсияш бародаро ям ранги GS бораи абдуф сидени подогрев сидени задни камера электрически оинаи боковиҳо қат мешаванд регулировка мешаванд памят хати набо дута режим памят сидени дорад чӣ хеле ки бо хай мумкин баъзе одам будона баъзе надонанд вақте ки настраивед мекунӣ под себя то ҳам оинаи боковое то оинаи скаменкаву то рул чӣ хеле ки ҳастай ҳамон памят да задават мекунӣ вақте ки мисол режим як агар ахита монди ҳам режим як абуҷиқи то оинаи боковое то скаменка то рул ҳамон чӣ хеле ки посадка иттида маъқулай под себя настраивед мешава мошина бародаро агар нашуд бадиш бугӯй назар ба Lexus GS ягон бадӣ надора агар ҳамин дизайнша мо ҳисоб китоб накунем назар ба Lexus GS созтараю безеб нестай барои чи барои ки Lexus GS чӣ ки наворда бо гуфтем мо ҳарчанд ҳардушам ки Lexus ҳам ки бошанд иш ба иш бо более-менее конкурентанд мотори Lexus GS чӣ ки гуфтем маслахир мешава исуси проблемаҳои зиёди хиша дорем мотори Camry дай моторира да чӣ гуфтем Camry да Lexus LX да Highlander да чанд намуди мошина да мезананд мотори сабакай бе проблема ягон бугӯ проблемаи зиёдӣ ки хеле дискомфорт меорта хеле мотор нестай касе агар ҳамин дизайнеш павкус боша маъқул боша уса дига хадавои падавоиш проблема намекунад дар бораи дига масъалаву дига ҷош бародаро иам плюс минус Camry гуфтем дига ягон гапи зиёдӣ дам дар кор нестай чӣ хеле ки Camry иам хеле ба ҳамин бародаро хай абзорем хеле кӯтоҳакак мекунем чӣ мошине ки дар корайтон комментария бинависем бо касе агар ягон мошине дошта боша ки састаниш зур бошаву мо дар абзормон ҳам хеле мошин надошта бошем марҳамат бародаро предлагат кунем мерем мошинтонам мебинем абзор мекунем
ҳай бо худат мошин та састара намебинӣ ягона ҳаловат мумкин доштагист охир хай